салом алейкум ба ҳама бонувони азиз, дӯстони меҳрубон ва подписчикони беҳтарину беҳтаринҳои худам. Ҳамаи шуморо ба каналам хушомадед мегӯм ва ирӯз тайёр мекунам барои шумо ширбиринҷ ба хости як апаҷони худам. Ман ширбиринҷ мекунам ирӯз. Занҳои хонашин ва ҳамаи нафароне ки ба пул эҳтиёҷ доранд, ҳамаи шуморо ба ширкати Атомӣ ба кор даъват мекунам. биёед шумо низ бо мо кор кунед ва соҳиби маошҳои хуб шавед ва аз маҳсулотош бохабар шавед. фикр мекунам ки ба шумо маъқул мешавад. ман ба шумо тавсия метиҳам номерҳои дар рӯи экран будада нависен. ҳатман ман ҷавоб метиҳам. корро ба осонӣ ба шумо низ ёд медиҳам. чӣ хеле ки шумо дар навор дидаестен, ман биринҷа об қатъи ҷӯшондаестам. обш ӯ қадар зиёди баъд ҳам набошад. мешавад ҳамин ки биринҷо таи об шаванд шид. баъд алоби на он қадар баланд, на он қадар паст меҷӯшонем, то ин ки ҳамун оби андохта будем ҳамун қоқ шава бояд. баъди ӯ боша шир ҳамроҳ мекунем. ман ширро чанд бор ҳамроҳ мекунам, барое ки як бор меандозам, мебинам ки ӯ шир буҷӯша, кани бинам биринҷом пухта расидаанд ё ки ширбиринҷи ман тайёр шид ё ин ки не. баъдан боз илова кардан мегирам. ман яку якбора намеандозам, барое ки яку якбора мо меандозем шири бисёр агар андозем, биринҷои мо барвақттар агар ҷӯшида бирасанд, баъд ӯ шир ки зиёд боша, бисёр ки ҷӯшид, ӯ ранги ба фикрам пюре бори мешавад. барои ҳамин хеле ӯ қамада маъқул нест. барои ҳамин ман ширра кам кам меандозам. чанд бор меандозам ширра. ҳар бор ки ҷӯшид мебинам ки тайёр шуда ё ки нашуда. амахел шир ҳамроҳ кардан мегирам духтаро. ҳама он корое ки дар кор мешавад дар видео ҳаст. метавонем ки амахел тамошо кардан гирем. дар рафти видео ҳамаша мебинем. баъдан ина чӣ хеле ки мебинем оби шири ман қоқ шидааст. боз маълумае ки боз шир ҳамроҳ кардан дар кор. ман боз шир ҳамроҳ мекунам. баъдан намак илова мекунам. ҳар ки мехоҳад ширин бихӯрад, шакар меандозад. ҳар ки нахоҳад агар ҳамахел намак вақте кардем, дигар шакар накарда, ҳамахел метавонем ки бипазем. ихтиёр дар дасти ҳар касе. буфоратон шакарам бидозем. чӣ хеле ки дидем ман намак андохтам. инам хеле хушрувак ҷӯшондаестам. кам кам шир ҳамроҳ кардан мегирам. баъдан духтаро дар комментария савол шудагие ки худашиноска гуфта аку барои худам чӣ бугум? ман ҳамранги шумо як инсон ҳастам, як зан ҳастам. шавҳар дорам, 4 та фарзанд дорам, 3 та писар дорам, 1 та духтар дорам. шукри худо. дар ӯ видеои дигари ман гуфта будам, фикр мекунам хай кадоме ки дар ӯ видео надидаи дар инҷа метавонад ки бубина, гӯш куна. инам хел дар Душанбе зиндагӣ мекардем. ана муддати 2 моҳ мешавад ки ба Россия омадагӣ ҳастем. ғарибӣ даем ҳозир. боз чӣ метавонам гуфта? хай нами метавонам бугум. 4 кӯдак дорам, шавҳар дорам, дар ғарибиам, дар Душанбе зиндагӣ мекардам. фикр мекунам дигар ягон чизи мегуфтанӣ нест. хай дар рафти видеоҳо боз ягон комментария мешавад, ягон саволо мешавад. баъдан метавонам ки дар саволҳои шумо ҷавоб додан гирам. инам хел ширбиринҷи мо тайёр шуд. ман як қошуқ маска андохтам. ина чӣ хеле мебинед? ширбиринҷи мо хушрувак тайёр шид.
на тинук, на ғафз хушрувак тайёр шуда. Ман мебардорам, болошда маска мемонам. Баъдан духтаро видеои бачаама мондагиам дар канал. Бачаи ман дар спорт бисёр завқ дорад. хоҳиш мекунам ҳамаи шумо дуо кунед дар ҳаққи бачаи ман. боз як видеои пурраша дигари видеода мегузорам. боз зиёдтар бигем ки мара мешиносем бигем мешавад. аммо бачаам зиёд хоҳиш карда буд, барои ҳамин видеоша мондум. дар 23 феврал мондум ки хайна падаркаи ман барои ту. инам хе духтаро ширбиринҷам тайёр шуд. дар ҳаққи ман, дар ҳаққи оилаи ман, дар ҳаққи фарзандом дуогӯ бошен. ман низ дар ҳаққи шумо дуогӯ ҳастам. ҳамаи шуморо дӯст медорам. видеоҳои маро пайгирӣ кунед. хайр, шуморо ба худованд месупорам.